ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Оз яна михе спорт стило омадагай то размери 54 дора бена чосай хушрӯа михе дароз бинед барои занҳо марҳама дар кор бошад. ин видео аз бозори Корвон тарафи тилобозор даромадгоҳи рақами 11 шашум ряд. Инаҷа двой кош ҳастай. нархҳои ино 190 бо 200 190 сомон 200 сомон. ҳаминҷа чизе ки мебинед то охири видеора 190 сомон 200 сомонам хеле нарх доранд. марҳамат, доставка дорем. агар ки дар кор бошад нависед. доставка ҳозира фақат дар дохили Тоҷикистонай. баъдан шояд ки аз моҳои март сарш карда мумкин ки Россиям доставкаш кушода мешава. ана ин намудоям чи хеле гуфтум ҳамаи чизе ки мебинед чи анами двойкоҳо чи мисол анаму спорт стило двойкош тоқаҳош кадомеша мебинед то размери 50. ина инош маламеркай то 50 размер дорад двойка. ана дигарош бошад спорт стило бошад то 54 размер ҳастай. чи хеле гуфтум ҳами чизе ки дидед 190-200 сомона нархошон. хулоса беҳтарин ҳамаш новинкаян. кадомиш дар корай бо гап занед то охири видеора тамошо кунед. дӯстони азиз, имрӯз бо яктай дига агар шава спорт стил ма видео мепартом уҷада бо спорт стилои арзонтаракай марҳамат метавонед тамошо карда дархост кунед. не чи хеле войкои хушрӯ баъд анамиё хушрӯан ира киртай дароз гӯя мешава худи дароз ранга